салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё. Инак вақти он аст ки аз бозиҳои Лигаи Чемпионҳо ҳаловат барем. ин шаб дар Камну Барселона ПСЖ-ро қабул мекунад ва бешубҳа ин бозии диданӣ хоҳад буд. биёед ба гуфтаҳои сармураббиён ва бозингарони дастҳо пеш аз бозӣ гӯш андозем ки чӣ мегӯянд, зеро ахиран Лионел Месси низ нисбати рафтану нарафтани худ ба ПСЖ имшаб хомӯшии чанд моҳаи худро тарк конд. дар ягон ҷо баъз рушнед мубошад сар мекунем. Дӯстон, рӯзи 16 феврал Барселона ва ПСЖ яке аз ҷуфтҳои ҷолиб дар марҳилаи якуми плей-оффи Лигаи Чемпионҳо бозӣ доранд. ин ду даста дар чанд соли охир бо ҳамдигар доду гирифти зиёд доштанд. баъд аз ҳамон камбек муносибати ин дастаҳо хело сард шуд. бисёртар ПСЖ кӯшиш кард интиқом гирад. дар майдони футбол ҳоло ҳам Барселона фаворит мебошад. баъд аз ҷароҳати Неймар ва Ди Мария ПСЖ аслияи асосии худро аз даст дод. акнун тамоми умед ба Мбаппе аст, лекин бо хатти ҳимояи заиф махсусан Умтити Барселона метавонад як бори дигар худро ба чоҳ андозад. дӯстони мо аз Адини Xbet барои ин вохӯрӣ коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. ана ман бошам ба ғолибияти Барселона 10,000 рубл ставка хоҳам кард. шумо метавонед натарсида ставка кунед, зеро дар ҳоли бои додани ставкаатон маблағ ба ҳисобатон бармегардад. барои имкониятро истифода кардан ба дани ползователи даромада участия ва аксияхро фаъол кунед. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. дастаи мо омодагии хуб дорад. мо ҳолатҳои зиёди голзанӣ ба миён меорем ва ин моро умедвор мекунад. албатта хуб мебуд ки дар ихтиёри ман бозингарони зиёде мебуданд. Месси тамоми ҳушу гӯши худро ба ин дидор равона кардааст. ӯро хело хушбахт мебинам. барои мо Мессии аслӣ лозим аст. ӯ аз он хурсанд аст ки бачаҳои дигар аз пай ӯ мераванд. ҳоҷат нест бори дигар такрор кунам ки ПСЖ хело дастаи хуб аст ва дар пасманзари бозиҳои соли пор онҳо яке аз фаворитҳо барои гирифтани ин ҷоиза мебошанд. талафоти бозингарон баъди карантин дар ҳамаи дастаҳо мушоҳида мешавад, зеро онҳо дар як муҳлати кӯтоҳ хело бозиҳои зиёд гузаронинданд. ман дар пешам гуфта будам ки чунин тақвим хело барои бозингарон мушкил аст, аммо чуноне мебинам барои роҳбарияти болои футболи Аврупо ин суханҳо ҳеҷ асар накарданд. ҳам мо ва ҳам ҳарифи мо аз ҳисоби талафоти бозингарон ба мушкилоти ҷиддӣ дучор гаштаем. ман фикр дорам Барселона бояд ҳадди ақал то нимфинал барояд. агар мо имсол ин марраро убур кунем, ин хело хуб хоҳад буд. моро лозим аст бо дастаи пурқудрат бозӣ кунем. мо дар ин бозӣ ғалаба мехоҳем. бале, ба мо бозингарон намерасанд, аммо мо дастаем. мо бояд омори бенемар нагузаштан аз марҳилаи квалификатсиониро шиканем. ӯ хеле зиёд мехост ки дар ин бозӣ ширкат кунад. умедворам то бозии дигар ӯ пурра барқарор мешавад. ман бори дигар изҳор медорам ки талафоти Неймар ва Ди Мария хело гарон аст, аммо мо хушбоварем ва барои ғолибият ба майдон мебароем. ПСЖ ҳар сол пеши худ мақсадҳои бузург мегузорад. барои мо муҳим аст ки ин бозиро бо ғолибият анҷом диҳем. Барселона бояд ҳар сол дар финали Лигаи Чемпионҳо бозӣ кунад. ПСЖ хело дастаи хуб аст, ҳатто дар набудани Неймар ва Ди Мария. аммо дар бораи ин талафот набояд зиёд гуфт. охир чунин талафот дар ҳамаи дастаҳо дида мешавад ва Барселона ин ҷо истисно нест. ҳеҷ кас бозии саҳлу соддаро интизор нест. ҳам мо ва ҳам онҳо барои ҷоиза мубориза мебарем. мо муқобили дастаи хуб мубориза мебарем ва ин ҷо фаворит ва аутсайдер нест. дар пасманзари баромади хуби мо дар соли гузашта бисёриҳо ПСЖ-ро фаворити ин дидор медонанд, аммо ин ҷо фаворит нест. ин ҷо ду дастаи пурқудрат рӯбарӯи ҳам меоянд. моро зарур аст ки дар ин вохӯрӣ ғалаба кунем, то ки дар бозии ҷавобӣ осон бошад. ширкати Азия Маркет беҳтарин дороҳои гиёҳиро пешкаш шумо мекунад. мехоҳед ки риши зебо дошта бошед, мехоҳед ки мӯи сар бароред, шумо хароб ҳастеду мехоҳед фарбе шавед ва ё қувваи мардонагиатонро зиёд кардан мехоҳед, пас зудтар ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва дороҳоро барои давои ҳамаи дардҳо фармоиш диҳед. дастрас кардан ройгон аст ва агар аз номи канали мо муроҷиат кунед, пас ҳатман ба шумо таҳфиқ калон карда мешавад. ман ин ҷоям то шарафи Барселонаро ҳимоя кунам. дар бораи ояндаи худ гуфтан намехоҳам. мехоҳам ки дар ин бозӣ Барселонаро дар муқобили дастаи мисли ПСЖ кӯмак кунам. бешубҳа ПСЖ фаворити ин ҷоиза аст ва ин бозӣ яке аз бозиҳои мушкилтарини мавсим хоҳад буд. хуб дӯстон, фақат ҳамин мон ки бозиро тамошо кунем ва аз он ҳаловат барем. шумо бошад андешаҳои худро оид ба бозӣ нависед. мо низ чанд андешаи худро дар ин бозӣ дар пешистода хоҳем гуфт. албатта бисёриҳо аз ҷумла худи Месси ва Роналдо фаворити ин дидор ПСЖ-ро ном мебаранд. аммо набояд фаромӯш кард ки ПСЖ дар сафар бозӣ мекунад ва таҷрибаи ғолибият бар Барсаро дар сафар надорад. бори дигар аз он бохти ҳангуфти 6-1 ёдовар намешавем, зеро гирифтани қусури он бохт ба гуфти баъзеҳо то омулқиёмат аз ёди
клуби парижиён наменавад, вале аз он гуфта мумкин аст ки айни ҳол Барса дар ҳолати хуби равонӣ қарор дорад ва ҳам талафоти Неймар ва Ди Мария холнохол ба бозии ПСЖ асар мекунад. Албатта набудани Каутиньо, Фати ва Пике низ ба бозии каталониё беасар намемонад, аммо дар қиёс ба талафоти Неймар ва Ди Мария ин талафот чандон бузург нест. Дар ҳоле ки Месси дар ҳолати хуб қарор дорад ва ҳам Тринкау дар чанд бозии охир нишон дод ки ӯ бознигани беҳамтост. Дирӯз барои дастгирии дастаи худ президенти ПСЖ Ал-Хелайфи ба Испания омад. Дар фурудгоҳ ӯро мухлисони дастаи Барселона бо меҳмоннавозии хуса дар нохунак пешвоз гирифтанд. Яке аз онҳо Ал-Хелайфиро дуз номида талаб кард ки Мессиро ба ҳоли худ гузорад. Баъдан ин видео дар Твиттер низ пайдо шудааст. Худрасон мекунем ки бозии ҷавобии рӯзи 10 март дар Париж баргузор мегардад ва васоити ахбори омад дар пасманзари ҷанҷоли Месси бо роҳбарияти клуб оид ба расонаи гаштани маоши ӯ дар бораи рафтанаш хеле зиёд менависанд. Аммо ин қиссаи дигар аст. Хуб, акнун бозиро интизор мешавем ки чӣ мешавад. Ва ҳамин тамом дӯстон, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Дар ҳам ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барсатиҷиро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо, пешравии мо. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.